ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз ва подписчикони ютуб канали мо арзон теҷи ҳама каса созен хуб шербачаҳо якта бordoro замин яъне ки ҳастай барои иҷора додан. гуфтаге ки масоҳати замин 5 гектар замини обӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри ҳисор, ҷамоати ориён ва деҳаи халқаруд. гуфтаге дӯстони азиз, нарша гуфтаге бо маслиҳати бordoro яксола мисол ба иҷро мегирӣ, 2 сола мегирӣ. одамое ки деҳқон ҳастанд, яъне ки помидор кадан ё ки картошка, пиёз, сабзӣ ҳамин хеле чизҳо мисол агар ки кишт канӣ бошанд bordoro, марҳамат ҳамин акара займ зад дар рақамҳои 988 02 20 49 хати ва охириш 4141. дӯстони азиз, ватсап дорад. касоне гуфтаги bordoro ки мисол деҳқоное ки ҳастанд шолӣ мекоранд, ӯво гуфтаги илтимос занг назананд. дар рақамҳои 4141 дӯстон ватсап дорад. тариқи ватсап муроҷиат кунед. замин ба иҷора дода мешавад. дӯстони азиз, шумо ин расмеро ки дидесен, мисоли картинкаи bordoro ҳамин бародармон яъне ки замин дора барои иҷора месупораша. кадоме ки замин гирифтанӣ бошад, марҳамат bordoro ба иҷора дода мешавад. гуфтаге ки замин айни ҳол ҷуфт кардагӣ тайёр. ва дӯстони азиз, мегузарем ба дуюмин эълони имрӯза. ҳавлии фурӯши ҳастаи bordoro қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, деҳаи истиқлол, кӯчаи қаҳори гаӣ. 4 хонаро bordoro фундаментиш рехтагии ҳастаи ана хулоса масоҳати заминаш 6 сотиқ замина, гирду атрофаш маҳкам бо семблок карда маҳкам кардагӣ ҳастай. дарвоза часпондагӣ гуфтаги нархша 170 000 сомониш бугӯ. дар наздикаш мактабу магазин, оби свет мушкилӣ нестай, пасрени ҳастай. гуфтаги ина марҳамат bordoro дар деҳаи истиқлол, кӯчаи қаҳори гаӣ, гирдаш маҳкам, 4 хонара фундаментиш рехтаги. дӯстони азиз, 170 000 сомонӣ муомилаи хуб дорад. дар рақамҳои +7 охираш 4 хади ватсап дорад. дӯстони азиз, тариқи ватсап дар тамос шавед. дӯстони азиз, мегузарем ба сеюмин эълони имрӯза. хонаи фурӯши ҳастаи bordoro қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи шоҳмансур, деҳаи қаратегинский д. bordoro ки дар комментар менависад, акай насимтиҷа илтимос хонаи арзон аз шаҳри душанбе наво биги, ина марҳамат срочна фурӯшие. 4 дар хона мебошад, гирду атрофаш маҳкам кардагӣ ҳастай ва 4 сотиқ заминай, кухни, баня, ҳоҷатхона дорад. гуфтаги дӯстони азиз, оби свет мушкилӣ нест, нархша 285 000 сомониш мегӯяд. документҳои хона ҳамаш 100% bordoro. марҳамат касоне ки аз ноҳияи шоҳмансур хонахар бошед, 285 000 сомониш мегӯяд. муомилаи хуб дорад. гуфтаги дар рақамҳои 985 88 86 20 хади ватсап дорад. дӯстон, тариқи ватсап муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо арзон теҷа салом расонед. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри кӯлоб, поёни вокзал. гуфтаги яъне ки духонага квартира дар 3-м этаж қарор дорад. нархша 280 000 сомониш мегӯяд. боз гуфтаге ки арзони хуб мешавад bordoro. савдо дар назди ҳамин квартира, ина марҳамат ҳоҷатхона, кухни ҳамаи чиз дорад. духонага дар 3-м этаж 280 000 сомонӣ. дар рақамҳои рӯи экрани дӯстон марҳамат кунед, занг бизанед ва маълумоти пурра аниқтарашон аз худи соҳибашон пурсона шавед ва аз номи сомонаи мо арзон теҷа салом расонед.
ва дӯстони азиз мегузарем ба панҷумин хонаи фурӯши мо дар навор имрӯза хонаи фурӯшӣ аст қарор дорад дар шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ маҳаллаи Гулбута. се дар хона мебошад бародаро, яъне ки 6 сотиқ заминай гирдаш маҳкам оби свет дорад, муомила ҳам дорад гуфтаги нархш. хоб поликлиника дар наздикияш ҳастай, мактаб, магазин, масҷид, садик, маршруткаҳои си гуфтага ки мегзарад, веранд дорад, таги веранд, подвал кадагиай. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100%анд. банияи дарунӣ, ҳоҷатхонаи берунӣ дорад. нархи хонара бародаро 500 000 сомониш мега. оби свет мушкилӣ нест, яъне ки дар хона якта зали калон дорад гуфтагиай. рақамҳо барои тамоси дӯстони азиз 915 67 63 65. ватсап дорад дӯстони азиз, тариқи ватсап метавонед дар тамос шавед. дӯстони азиз мегузарем ба шашумин эълони имрӯза хонаи фурӯшӣ аст қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб маҳаллаи Сино ва наздикии Хирмано. 4 дар хона якта долони калон дорад. масоҳати заминаш 6 сотиқ замина гирду атрофи хона маҳкам кардага бародаро. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100%анд. оби свет мушкилӣ нестай. нархша 400 000 сомониш мега. боз муомилаи хуб дорад. иваз карда мешавад гуфтага ба ягон квартира қади. марҳамат дӯстон, дар рақами рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтарашон аз худусе бошон дастрас кунед. дӯстони азиз, ин охирин хонаи фурӯшимон аст. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Дангара маҳаллаи Қурӯқсой. 3 дар хона 8 сотиқ замина, яъне ки 3 дар хона хонаи пастак аст. дӯстони азиз, шкатур кадагӣ нестай. 8 сотиқ замин, нархш 105 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз муомила дорад. рақамҳо барои тамос 005 11 79 12 қади ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, ҳатман дар ватсап муроҷиат кунед. бо нархи арзон, бениҳоят бо нархи арзон рекламаш карда хонаҳои шумо дӯстони азиз дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. худо ҳофиз, дар паноҳи худо бошед. лайкҳоро бизанед ва дар канал подписатсия кунед. хайр дӯстон, то видеои оянда.